ماشین نوبتی ما کیا K5 سالش 2011 این 4 بالون در حالت خوب داخلی سالن 4 الکتر پاکت سنتر замок монитор CD плеер коробкаш автомат титроник пробегаш хай маълум намефаҳмем пробегаше ин ҳолати салони мошин мултирол ҳама навротаи ин замона ин сиденияш кожини мебошад ин ҳолати салони қафои мошин бисёр ҳолаташ хуб мошин вагон мебошад пробегаш 120 000 километр мотор 2 сӯзишвори бензин расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 110 000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 36 89 89 Toyota RAV4 солаш 2010 балоно дар ҳолати хуб ин сиёҳшишаш токеяко ин сиёҳшиша дута ақиба дута дарои ақиб 1 сол набуда мен ин 4 электропакет сентр замок 4VD автомат CD плеер пробег нишон aytyapti mi? Пробега 29 000 километр. мотор 35 сӯзишвори бензин расходаш 12 13 ва 100 километр мегардад чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин нархи мошин 110 000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 885 24 24 мошин навбати мо ховер солаш 2007 4 балон дар ҳолати хуб дохили салон 4 электропакет сентр замок ин монитор CD плеер коробкаш механик и пробегиша мефаҳмем пробегаш 21 000 километр ин задни камераҳош ҳаст мотор 2.2 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4 расходаш чанде 90 километр далеча расходаш 10 та газ киди 90 та мегашад ин чӣ хеле ки дида истоде ҳолати мотори мошин нархи мошин 45 000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 706 55 55 Hyundai Sonata солаш 2010 4 балон дар ҳолати хуб
این داخلی سالن ماشین 4 الکتریک پاکت سنتر زماک коробкаш автомат титроник монитор CD плеер ҳама наваротаи ин замона пробегше хай ози маълум намефаҳмем ин ҳолати салони мошин сиденияш кожини буда ҳама сиденияш абагреф ин салони қафои мошин дар ҳолати хуб пробегаш 82000 километр мотор 2.4 сӯзишвори бензин ҳеҷ хеле ки дида истодед ҳолати мотор нархи мошин 120000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 818 04 66. Chevrolet Cruze солаш 2010. Мошин вагонный. 4 баллон дар ҳолати хуб. ин дохили салон 4 электро пакет пробегаш 265000 километр ин монитор CD плеер коробкаш автомат буда ҳама навротои ин замона сиденияш кожи мани задни камера 4 парронникои қафо мотор 1.8 сӯзишвори бензин расходаш 10 сахта мегашад. нархи мошин 70000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 833 0040. Chevrolet Cruze солаш 2009. ماشین وگانه چهار بالون در حالت خوب این داخلی سالن 4 الکتریک پاکت پربگش 130000 کیلومتر монитор CD плеер ҳама наваротои ин замона коробка автомат мультирел ин ҳолати салони мошин дар ҳолати хуб ин ҳолати салони қафои мошин ҳолати салони қафои мошинам дар ҳолати хуб турнах самолёт мотор 1.6 сӯзишвори бензин расход чӣ қадар? расходаш 6-7 литр ба сахта мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин нархи мошин 75000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 990 0500. Kia Sportage солаш 2011. мошин вагонӣ мебошад. нархаш 127000 сомон бо савдо мешавад. ин дохили салон климат контрол мультирел ҳама наваротои ин замона коробкаш автомат ин салони қафои мошин мотор 2 сӯзишвори дизел нархаш 127000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 950 10 10.
Opel Zafira 2 سالش 2008 балонош дар ҳолати хуб пробегаш 214 000 километр буда. дохили салон коробкаш механик мультирел ҳама навротҳои ин замона. мотораш 1.8 сӯзишвори бензин. телефон барои маълумот 92 643 9990. хоҳишмандон метавонед телефон кунед, нарх навоша фаҳмида суҳбат кунед, харидорӣ намоед.